президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон рӯзи 4 май ёрдамчиаш Абдуҷаббор Раҳмонзодаро сафири нави Тоҷикистон дар Ӯзбекистон таъин кард. Сафири қаблии Тоҷикистон дар Тошканд Содиқ Имомӣ ҳафтаи гузашта ба Душанбе баргашт ва муовини вазири хориҷӣ таъин шуд. Академик Абдуҷаббор Раҳмонзода 62 сол дошта, зодаи деҳаи Андароб дар канори шаҳри Кӯлоб аст. Раҳмонзода аз соли 2014 дар мақоми ёрдамчии президент дар масъалаҳои рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеа кор мекард. ӯ солҳои 2004-2005 раиси кумитаи телевизион ва радио ва сипас таи 7 сол то соли 2012 вазири маърифи Тоҷикистон буд. Абдуҷаббор Раҳмонзода таи 7 соли охир яке аз нафарони масъули таҳия ва амалӣ сохтани сиёсати дохилии президент Эмомалӣ Раҳмон дониста мешуд. Рӯзи 4 май бо фармонҳои президент ҳамчунин Подшоҳхон Зарифзода аз мақоми раиси ноҳияи Шамсиддин Шоҳин ва Ҳасан Дӯстзода аз мақоми раиси ноҳияи Нуробод барканор карда шуданд. Сабаби барканории онҳо бо сабаби ба кори дигар гузаштан гуфта шудааст, вале ҳанӯз маълум нест ки онҳо ба кадом мансаби нав таъин шуданд. Эмомалӣ Раҳмон бо фармонҳои худ Гулзода Зафар Шамсиддинро иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи Шамсиддин Шоҳин ва Ҷобирзода Додарҷон Пӯлодро иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи Нуробод таъин кардааст. Ҳамин тавр бо амрҳои президент Идизода Файзалӣ Фузайлшоҳ бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи сардори раёсати маориф, фарҳанг ва иттилооти дастгоҳи президент ва Сафолзода Муҳаммади Қурбон бо сабаби ба нафақа баромадан аз вазифаи мушовири калони бахши ёрдамчии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеа озод карда шуданд. Қобили ёдоварист ки Сафолзода зери дасти академик Раҳмонзода кор мекард.